Салому алайкум, дӯстон. Остаткои нав омадагай, поплинои дубайский 3D хеле, 1 метраш 10 сомона. Ай ним метр то 5-6 метр ҳаста, калон калон, ай се боло дарз дорад. Кас заказ кардем, марҳамат, биёед, ай пеш бинед. Адресмон: бозори Корвон, пожарка медорӣ, дасти рост мегардӣ, чорум хато мера, рост, 119-ум дукон. На бо итальянкашам дорем, итальянкош метраш 20 сомона. Хеле резинкои гулдор, барачои гулдорам дорем, метраш 20 сомона. Маташ ғафси хушрӯе. Ина бо даҷа стреча комбахтам дорем, поплини помбахтам, стреча комбахтам 20 сомона, поплин помбахт метраш 40 сомона. Поплинои туркӣ остаткарам дорем, метраш 40 сомона. Ина ёш поплин помбахте, ина дигариёш поплинои туркия, 1 метраш 40 сомонаи туркӣ. Хай, чӣ хел ки медонед, туркиё маташон қимате, ғафсе. Ба ин хеле барача дорем, барачо 10 сомона. Дӯстон, лайк, подписатьсяро фаромӯш накунед. Пешакӣ матонда раҳмат.